Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. ҳозир манзури шумо мегардад навор дар бораи либосҳои кӯдакона барои аз родон баровардан. Намхе наваражҷони на марҳамат ама эзорчое ки дидед нархошон аз 5 сомон сар мешавад то 30 сомона. хчон тоқа набинед ҳамино аз 5 сомон сар мешавад то 30 сомона. И видеора ма аз корвон аз панҷум дарвоза тарафи пажарка широки ряд дуюмуш ба навор гирифтагиям. иҷода ҳаст шапкачаҳошон бошад аз 10 сомон сар мешавад то 35-40 сомона кӯдакона. и барои ҳамин майдо ана баъд ҳаст намхе адёло барои аз родон баровардани кӯдака печондан. ино ҳар хелай нархошон 80 сум 100 сум. ана адёлои фасон анамино ино 120 ҳамхе нархошон. ғавсаки хушрӯ барои кӯдак и адёлои новинка. баъд ози корзинкаҳоям ҳастай вайрам нишон метавонам. ана наборам фасонак нархҳои ҳамхели наборо аз 150 сар мешавад то 250 сомона. ҳар хелаш ҳастай ҷавози интихобш камтаракай вале меомадай рӯзои наздик. иҷода ҳастай сабато ҳар хела сабат ҳастай. сабато нархошон сар мешава аз 180 сомон то 280 сомонира. бинед чӣ хушрӯча ҳамаш барои аз родон баровардани кӯдак. инчунин ҳастам хе наборо конвертоям ҳар хелай нархошон 150 180 200 250 ҳамхе нархо доранд. турецки ҳастай мисол бори ӯзбекистон ҳастай. кадомеша бо худтон интихоб мекунед. ҳамун вобаста ба намун истеҳсолош фарқ мекуна нархош. мисол истеҳсоли ӯзбекистон арзонтарай, туркиш бо қиматтаракай. хулоса анамин қадар сабату адёлчаҳоро ма ба навор гирифтам. умеддорам ки писандтон гашт ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. иҷа ҳама чӣ дорам бинед барои кӯдак. комбинзонам доранд, намхе сабатҳои фасонам доранд. чизе ки дар кора метавонед омада бо аз наздик бинед худтон.